ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ бо ариза марди 35-солаи сокини пойтахт муроҷиат намудааст, ки шахсони номаълум бо роҳи фиреб ба боварияш даромада хонаи иstiqоматиаш воқеъ дар кӯчаи Зарафшони шаҳри Душанберо ба иҷора гирифта ғайриқонунӣ ҳуҷҷатҳои қалбакӣ намуда ба маблағи 220 000 сомонӣ нархгузорӣ карда фурӯхтаанд. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 72-сола ва ду зани 32-сола ва 28-солаи сокинони шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ дастгир карда шуданд. ҳамзамон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии мазкур бо ариза марди 28-солаи сокини пойтахт муроҷиат намудааст, ки муҳайё ном шахс бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ хонаи ба иҷора гирифтааш воқеъ дар кӯчаи соҳилии шаҳри Душанберо ба маблағи 170 000 сомонӣ нархгузорӣ карда хонаро ба дигар нафар ба маблағи 140 000 сомонӣ ғайриқонунӣ фурӯхтааст. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ занони 32 ва 28-солаи дар боло зикр гардида ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ дастгир карда шуданд. оид ба ин ҳолатҳо тафтишот идома дорад.